лоиҳаи маҷмуавии бинои маъмурии минтақаи озоди иқтисодии Кӯлоб аз ҷониби меъморони тоҷик омода гардидааст. дар доираи лоиҳаи мазкур инчунин бунёди гузаргоҳи гумрукӣ, деворабандии ҳудуд ва дигар иншооти зарурӣ бунёд мегардад. лоиҳакашон мегӯянд, ки дар омода кардани лоиҳаи минтақаҳои озоди иқтисодии мамлакат таҷрибаи ғанӣ доранд ва дар вақти таҳия меъёру қоидаҳо пурра риоя карда мешавад. дар соли 2020 байни маъмурияти минтақаи озоди иқтисодии Кӯлоб ва ҷамъияти саҳомии кушодаи Шаҳрофар шаҳрнома дар бораи лоиҳаи маҷмуавии бинои маъмурӣ, гузаргоҳи гумрукӣ, деворабандии ҳудуд ва нақшаи генералӣ ба имзо расид. дар муҳлати муқаррар гардида аз ҷониби мутахассисони ҷамъият лоиҳаи бинои маъмурӣ, гузаргоҳи гумрукӣ, деворабандии ҳудуд пурра ба итмом расида, айни замон корҳои сохтмонӣ идома дорад. минтақаи озоди иқтисодии Кӯлоб берун аз марзи нақшаи генералии шаҳри Кӯлоб дар қисмати шимолии фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Кӯлоб дар соҳили чапи дарёи Ёхсу ҷойгир буда, масоҳати умумии ин минтақа 309,32 гектарро ташкил медиҳад. инчунин дар бораи таҳия намудани як меҳмонхонаи замонавӣ дар ҳудуди ин минтақа шаҳрнома ба имзо расид, ки айни замон корҳои лоиҳакашӣ дар арафаи анҷомёбист. бисёр муҳим аст, ки меъморон анъанаҳои бои миллӣ аз наслҳои гузашта боқимондаро нигоҳ медоранд, барои маҳфуз ва эмин нигоҳ доштани мероси таърихию фарҳангии халқи тоҷик диққати ҷиддӣ медиҳанд ва дар ин баробар барои тарбия ва дастгирии ҷавонон саҳм мегузоранд. дар даврони истиқлолият аз солҳои 2007 то инҷониб аз 65 шаҳр ноҳияҳо нақшаи генералии 64 шаҳр ноҳияҳо таҳия шуда айни замон мавриди амал қарор доранд. рушди соҳаи шаҳрсозии меъморӣ ҳамаҷониба ба назар расида, дар ин соҳа мутахассисони мо кӯшиш мекунанд, ки бо сифати аъло лоиҳаҳоро таҳия намуда камеам бошад саҳми худро дар ободӣ ва рушди ҷумҳурӣ гузоранд. бо боварӣ гуфтан мумкин аст, ки дар ин самт эҷодиёти бои миллӣ, таҷриба ва истифодаи усулҳои навини меъморони ҷумҳурӣ метавонад имконияти сохтмони биноҳои таъйиноти гуногуни камхарҷ ва бо ҳузуру ҳаловатро ба бор оварад ва ҳамзамон симои шаҳру ноҳияҳо ва маҳалҳои аҳолинишинро зебо ва барои кору зиндагӣ муносиб гардонад.